این коронавирус ба телефонҳо низ раҳм намекардааст. чунин аст шикваи шӯхиомези як ҷавоне ки телефонашро назди усто оварда буд. ӯ мегӯяд ба хотири олуда нашудан ба коронавирус дар баробари дастон ҳар рӯз телефонашро мудом ки дар бараш аст чанд дафъа маҳлули безараргардонӣ ва ё антисептик мепошад. ман ҳам як рӯзда 2-3 маротиба телефони худам антисептик мекунам. шаб антисептик карда мондум, саҳар мехезам экран аккор монда. барои он садбар омадам муроҷиат кардам. ки масад 250 сомон гуфтан экраншад, баъд дам 1 соат тайёр мешуда. устоҳои телефон мегӯянд тақрибан аз 2 моҳ ба ин сӯ шумораи муроҷиати муштариён барои таъмири телефону планшет ва ноутбук афзуда аст. ба қавли онҳо аксаран телефонҳо бештар хароб мешаванд ва сабаб ҳам дохили телефон ворид шудани моеъ мебошад. аксари онҳое ки ба устои телефон муроҷиат мекардаанд барои безараргардонӣ ба рӯи телефонашон зиёд антисептик мепошидаанд. вирус сабабҳои ҳамин вируса телефонарам бисёр вайрон шудастем. худ мекунӣ дилиш окисление гирифтага. мақсад тозааш мекунӣ ки ҳамун диодое ки месӯзанд алиш мекунем штобе ки бояд сар барқарор шаванд. дар дасти устоҳои таъмиргари телефон ки шумораашон дар маркази тиҷорати Садбарг хеле зиёд аст, телефонҳои гаронқимат ҳам ба мушоҳида мерасад. ҳарчанд дараҷаи ҳифозатии ин теъдод телефонҳо пурзуртар аст, аммо ба қавли устоҳои таъмиргар истифодаи бисёри антисептик ба ин фановарӣ низ зиён мерасондааст. экраниш бисёр, микрофониш калонкаш. ҳар телефон ҳар хел ака. масъала аст iPhone 10, iPhone 11 ака. экранои ва 2000, 3000, 5000 ҳами халиан ака. сомонӣ. Аста бо простоёш 80 сом, 100 сом, 150 сом. сокинон тахриби телефону смартфонҳо аз истифодаи барзиёди маҳлулҳои безараргардониро як бахши дигари зиёни бузурги иқтисодии коронавирус ба мардум ном мебаранд. шустани дастон ва истифодаи маҳлулҳои безараргардониро табибон ҳамчун як василаи аслии ҷилавгирӣ аз гирифтор шудан ба вируси нави COVID-19 медонанд. маҳз телефону смартфонро бархи муҳаққиқон аз шумори паҳнкунандагони коронавирус дар ҷаҳон ном мебаранд.